орзуи падару модар ба ман низ орзу шуда буд. Мехостам ки духтур шавам, лекин нашудам. Имрӯз ҳоло ман ба фарзандам таҳвил кардистудам ки ту бояд духтур шавӣ. Ман мегӯям ки не падарҷон, ман футболист мешавам. Ман мегӯям ки футболист маблағ надорад. Ту бояд мардума тобат кунӣ. Таҳвил кардам. Ман имрӯз бояд рафта пурсам ки чӣ мехоҳад. Аҷиб ин аст ки воқеан барои чӣ падару модарои мо, яъне тасмимгирандаи ояндаи мо мешаванд баъзан вақт ва шумо ки худатон таҳсил кардед ва аллакай ба орзуи кӯдакиятон ки мехостед расидед, вале боз дар тарбияти фарзанди худ боз ҳамон хатогиҳои падару модари худтон тақрибан мегӯем такрор мекунед. Бале, шояд медонед чӣ аст? Шояд ки имрӯз соҳаи тибби мо соҳаи сердаромадтар аст назар ба журналистика ё назар ба футбол, намедонам. Яке аз сабабҳое ки таъмил мекунад ҳамин аст. Ман мехоҳам ки фарзанди ман фақирона зиндагӣ накунад. Ҳамиша хоҳиши ман аст. Лекин як чизи дигар ҳам ҳаст. Фарзанди ман ки ман дар соҳаи гуманитарро дӯст медоштам, масалан фанҳои забон адабиёт, фарзандам ба фанҳои дақиқ хеле шавқ дорад. Масалан математикаро хеле хуб мехонад. Барои ин ман гуфтам агар ту ҳамин математикаро ки хуб медонӣ, як мисоли навишта, як ҳалли мисоли масалан 5-6 варақ мешавам. Бисёр мехостам ки духтур шавӣ. Мегӯяд ки не ман футболист мешавам. Намедонам. рафту агар касби шуморо интихоб мекард, ман фикр мекунам ки аз ҳама варианти хуб ҳамин аст ки бигӯям фарзандам қабул, фақат ман ҳамин иштибоҳҳоро кардам, ту анҷом надеҳ ки ба озодии молиявӣ ту хубтар расӣ. Ин вариант хубтар нест? Лекин медонед, ба ҳар ҳол бояд ба орзуи кӯдак эътибор дод, чунки коре ки дӯст намедорӣ, аз он кор дӯст дошта ки кор накардӣ, маблағ ҳам кор карда наметавонӣ ва зиндагӣ ҳам карда наметавонӣ. Яъне кори ту ба як ҷаҳаннам табдил меёбад, вақте ки ту кората дӯст намедорӣ.